Аввал салом алейкум бародаро, подписчикони азиз. Мо имрӯз ба олами мураббиё омадем. Ростигар дар YouTube тамошо мекунем. Номи яка автоблогере дар YouTube агар бизанем меброяд. Мо худам гуфтам ки ҳам мураббӣ бихарем ки чӣ қадар кор метавонад наметавонад. Ин авози омадам дар пеши чишмо яка сабрат хесай. Иншоалло ози мо ира мегирем, мебарем. Насиб бошад дар қавадиё хизмат мекунад. Кадиме дага мураббӣ дар кор боша бародар мураббиро десена истодагиаш. номеро телефони ҳамин акай наврӯза мемунам. Кадиме дар кор боша муомила дора. Хай бо бие қати чахшах кунем. Насиб бошад мо ҳамин ба ин искилета мегирем. ҳозирашта меган ҳамин ба қувватай. Не ҳамин бародар мега ки навбро агаш акаш чӣ гуфтане ба подписчикои мо? Я лайк обзанини, лайк чаям бесплатно ку. Ним соата сабрат каде, ним соата ханша бзана, гап нест неки. Иншоалло ира соз мекунем, мебарем. Хавадиён да хавадиён чанг медозем. Ба гуфти яка мега ки то 600 килора мега мебардора, мақсад бемало. Аккумуляториш мега 96 ампера. Нам омаде бу. Мен кузов калона. Гуспанд бош мекунем. ин калоши барои деҳқонорам, барои чорводориам, барои деҳқонирам, барои ҳама чӣ дидан мегирам. Ман дар бисёртар ростига наистам маъқул буд. Ҳар яка мега ба қувватай кӯа ирам насиб боша бигирем. Иншоалло ки саме главне бо автошаритус бренди хича зеста ина. Дар ҷое ки ҳам хеле скут чи муравве дидем, и бифаҳмем ки ҳамин акай ҳамин кия? Акай Наврӯзай автошаритус. Яка фреб намекунад. Скутераш иншоалло ҳамин мураввиёш ҳамаш ба қувватай. барои ҳамун худам лишна омада гирифтестам бародаро. Шумо ҳам метавонед ки бигирен, ози фони установкаш кунем, бо дар навор нишон метиҳем. Мо тайёр шид, нами акада раҳмат, Наврӯзака, сизга раҳмат. Кадимеда дар кораира марҳамат, Наврӯзака. Ҳанестида, оли яна бору мураввӣ? Мураввӣ хуб ана. Аста подписчикор нима қиса? Кириштири бире расм. Арзонро қилам. Номер телефонизу қӯяман, телефон қиласиз. Телефон. Мураввӣ мо тайёр шид, ба бренди нав. Авточиҷи, автошаритус, намехоҳед дар ҷои дидем иншоалло мураввӣ акай Наврӯза гарантия ё хуба. Аккумуляторба ямо гарантия метем. Аккумулятор 96 акай. Ҳама ҷош 100%, камина қати, камина часпонда, ҳама чиз 100% шид. Ямо гарантия ҳам аккумулятор. Ҳамаи запчастҳо ҳам ҳастанд Наврӯзака. Запчаст ҳамаш проект. Шид. Ҳай шумо ба раҳмат калом иншоалло. Раҳмат калом шумода мо хеле дастгирӣ кард иншоалло мо ира мебарем Димитров мебарем, ҳай мекунем, бо дар наворо нишон метиҳем. Хай худо нигаҳдор.